обе ки мо истифода мебарем, онро чигуна ба ҳисоб гирфта мешавад. Клапани назорати ҳар як истифодабарандаро аз системаи умумӣ ҷудо менамояд. баъд аз клапани назорати ё ки регулятсияи заддиски оби гузашта истода, ин ҳамаш ба истифодабаранда тааллуқ дорад. И ҳар як ин бояд ҳисоб карда шавад ва мардум бояд барои талаффути об нашуданаш бояд ҳаракат намояд. ҳар як хонавода бояд обченкунак дошта бошад. обе ки аз тарафи обченкунак ҳисоб карда мешавад, аз тарафи аҳолӣ пардохт карда мешавад. шумо худатон метавонед дар ҳолати будани обченкунак худатон аз рӯи обченкунак ҳисоб намуда ҳаққи пардохти обро худатон муайян намуда худатон супорида метавонед. ба ҳамин унвон ҳар як истифодабаранда аз рӯи обченкунак чӣ қадаре ки карда бошад ҳаққи хидмати обро пардохт.